бародаро апа охаро ки Тоҷикистон занг мезаде барои лечени гаймарид барои шумо асобинаи видеои мо дахл дорад. Мо алҳамдулиллоҳ ҷоҳои худмо дар Тоҷикистон дар Душанбе ҳуй кардагем. Метавонед ки муроҷиат кунед, иншааллоҳ доданмон ба ҳамаҷон дар хизмати шумо. Оли сертификата бисёриёт фикр мекунад ки бой устод чида сертификат як чида. Не бародари азиз, ин сертификат доданмон ба ҳамаҷон. Як бор дига салому алайкум. 08-05-2022 сертификатша доданмон қабул кардагай, яъне ки оптикориш 3-4 сола пеш аз сертификат гирифтан, як солига хатимо кор кардагаем доданмон. Ба ҳамон хотир бародари азиз, нашоти опыт беҳтарин опыт дорад. Бародарое ки омадагиан хизмат шудем, бародаро кардагиан, агар бишуносе дар комментария бинависе. Дар лобино қариб тай 20-25 одам инам додари ман ҳиҷома мекардам. Нашоти опыт гаранти метим, метавонед ки муроҷиат кунед лечени гаймарид ҳам барои занҳо, ҳам барои мардҳо. Иншааллоҳ ки беҳтарин мешавад.